хушбахт ибодуллоев хатмкардаи донишгоҳи давлатии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи аввали ибни сино мебошад. ӯ аз соли 2008 то ин ҷониб дар беморхонаи шаҳри первоуральский вилояти свердловский федератсияи Россия ба ҳайси табиби бемориҳои дарунӣ ва дилу рагҳо фаъолият дорад. таҷрибаи 20 солааш ба ӯ имкон додааст ки дар ин ҷода муваффақ гардида ба беморону маризон дармон бахшад. Дар ин шабу рӯзҳое ки бемории коронавируси нави COVID-19 тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, ба ҳамватанонамон дар вилояти Свердловск хизмати тиббӣ мерасонад. Ба муроҷиати ҳамватанонамон дар хусуси пешгирӣ аз табобати коронавируси нави COVID-19 ин табиби тоҷик ҳамарӯза тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ бо тамоси видеоӣ тавсияву маслиҳатҳои муфид медиҳад. вирусҳо ки дар тамоми кураи замин чунин як беморӣ ба мисли COVID-19 ҳамаро фаро гирифтааст. албатта мо доимо бо ҳамватанон доимо дар тамос ҳастем ва бо маслиҳатҳои худ дар бораи ин беморӣ ҳамавақт фикрҳои худро мегӯем ва он одамоне ки ба тариқи аз хонаҳояшон ба тариқи интернет ва мессенҷерҳо ба мо дар алоқа мебароянд, агар беморияшон сабук бошад маслиҳатҳои худро медиҳем. агар беморияшон вазин бошад албатта ёрии таҷдидро чиз зарур маслиҳат медиҳем. ҳузури назарраси мутахассисони тоҷик бахусус табибон дар Федератсияи Россия имкон фароҳам овардааст ки ҳамватанонамон аз хизмати онҳо ба таври зарурӣ бархурдор шаванд. тӯли 12 сол аст ки хушбахт ибодуллоев дар беморхонаи шаҳри первоуральский бо фаъолияти назаррас байни табибон ва намояндагони халқу миллатҳои дигар низ соҳиб эҳтиром гардидааст.